шабу рӯз олимони соҳа дар заминҳои аз кишти якум холӣ шуда сари вақт гузарондани кишти такрориро тавсия медиҳанд. риояи агротехникаи парвариш аз ҷумла сари вақт гузарондани кишт заминаи асосӣ барои гирифтани ҳосили баланд дониста мешавад. бо назардошти ҳамин анҷом додани кишт дар муҳлати пешбинишуда зарур аст. бисёр муҳим аст ки қитъаҳое ки барои киштакои пешбинӣ шудааст аввал ҷамъоварӣ ҳосил аз ҳамҷо оғоз ёбад. агар бинем нам кифоя бошад истифода аз корхарди ҳадди аққали хок, истифода аз қифри сифрии хок истифода бурда накунад. кадом техникаи мавҷуд аст аз он истифода бурда накунад. ба тезӣ замина коркард кардан лозим. асосаш ҳамин аст. агар мо ҳамин тез гирем ҳосил фаровон мешавад, чунки мо агар як омила вайрон кунем, масалан ҳамун муҳлати кишта, қариб ки мумкин ки ҳосил намегирем. асос ин муҳлати кишта аст. зироатҳои дар кишти такрорӣ истифодашаванда онҳое мебошанд ки давраи нашъунамояшон кӯтоҳ буда ба гармӣ тобовар мебошанд. вобаста ба минтақаҳои ҷумҳурӣ пухтарасии дони зироатҳои кишти такрорӣ бояд то моҳҳои сентябр ва ноябр ба охир расанд. ба инҳо чунин зироатҳо дохил мешаванд: ҷувори макка, шолӣ, мош, лӯбиё, офтобпараст, марҷумак, кунҷит, лӯбиёи маҳаллӣ ва сафедак, арзан, картошка, сабзавот ва ғайра. баъд аз кишти пиёзи барвақтӣ, картошкаи барвақтӣ ки аллакай сипориши ҳукумат аз дар вилояти Хатлон умуман мана имсол тамоми зироатҳоам хуб шуд, лекин бинобар ҳамин вобаста ба минтақа имрӯз тамоми зироатҳоро дар кишти такрорӣ яъне ки ҷорӣ кардан мумкин аст. имрӯз бояд мо кадом зироатҳоро киш кунем ки ба деҳқон фоида биёрад. имрӯз ба бозор бояд талабот дошта бошад. бинобар ҳамин як аз зироатҳое ки имрӯз ба талабот умуман дар минтақаҳои Хатлон бисёр кишти такрорӣ ба киш карда истодаанд, ин кунҷут мебошад. кунҷут аллакай мувофиқи ман аз сипоришҳои ҳукумат аллакай дар ноҳияи пуҳофарниёни пӯҳонӣ, яки ноҳияи шаҳри Тус, қубодиён, ҷиликулба аллакай дар майдонҳои калон дар кишти такрорӣ киш карда шуд ки дар таркиби донаш то 60% равған дорад, ки ин бисёр муҳим аст. дигар зироат чормағзи заминӣ ки аллакай дар тамоми дунёи зироати киш мекунанд. чормағз заминӣ ҳам ба зироати равғандиҳанда ва ҳам ба зироати лӯбиёгӣ дохил мешавад, ки таркиби хокро аз моддаҳои ғизоӣ бой мегардонад ва имрӯз аз сабабе ки деҳқонон кишгардонро кам истифода мебаранд, бинобар ҳамин хокҳои замин коста шудагӣ. аллакай таҳлилҳо ҳаст. бояд мо бисёртар дар кишти такрорӣ ба зироатҳои ба монанди лӯбиёи маҳаллӣ, моши маҳаллӣ, мано лӯбиёи чинӣ, яъне ки мана арзан ки давраи бисёр кӯтоҳ аст, ҳам барои мана арзан барои фабрикаҳои паррандапарварӣ, барои ҳамчун хӯроки парҳезӣ ва хӯроки чорво ниҳоят муҳим аст. дар минтақаи водии Ҳисор муҳлати кишти барои дон рафта истодааст. аз он барои агар хоҳанд ки дон гиранд аз истифода навъҳои тезрас истифода бурдан мумкин аст, ҳолам мумкин вақт ҳаст. барои минтақаи Хатлон бошад агар ҳозир вақт бисёр ҳастад, дар онҷо ҳам тезрас ҳам мерасад, миёнапаз ҳам мерасад, дилашам расидан мумкин аст. фақат риояи муҳлати кишт, риояи меъёри кишт ва технологияи парваришро барои ҳамон накор мо метавонем ки дар ҳосили киштакорӣ ҳосили 50-60 сентнери дони ҷувори макка ба даст орем ва зиёда аз 300-400 сентнер амбӯи сабз ки барои чоро хеле муҳим аст. барои захира намудани таъмин намудани чоро дар мавсими ҳамин тобистон хуб мешавад ки истифода бурдаи навъҳои тезпазу миёнарасу ва дерпаз истифода бурдан ки давра ба давра он пухта мерасанд ва дар давраи ширахамери онро сирос карда ҳам хӯроки сабз ба чорво ва захира кардан барои зимистон истифода бурда мешавад. бо назардошти дурнамо ҳанӯз имкони зиёд мавҷуд аст ки истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро афзун ва талаботи бозори истеъмолиро бо маҳсулоти истеҳсоли худӣ қонеъ намуд. барои гирифтани 2-3 ҳосили баланд аз як замин истифодаи самараноку оқилона зарур аст. маҳз ҳамин метавонад кишоварзонро барои расидан ба ҳадафи асосӣ, яъне гирифтани ҳосили баланд муваффақ гардонад. барои расидан ба ҳадафи асосии кишвар ки таъмини амнияти ҳозирхоҳӣ мебошад, зироатҳои кишти такрорӣ яке аз масъалаҳои асосии имрӯз аст ки бояд деҳқонон бо он аҳамияти ҷиддӣ диҳанд. чунки имрӯз аҳолии ҷумҳурӣ сол ба сол афзуда истодааст, заминҳои обирешаванда низ ниҳоят маҳдуд аст. бинобар имрӯз дар ҷумҳурӣ истифодаи самараноки заминҳои обирешаванда
ва гирифтани ё рӯяндани 2-3 ҳосил аз як замин масъалаи асосии тамоми соҳаи кормандони комплекси агросаноатӣ мебошад. барои гирифтани ҳосили баланду фаровон бисёр муҳим аст ки аввал мо бояд интихоби зироатҳоро баромонем. мақсаднок бошад кадом зироатҳоро мо кишт кунем ки аз ҳамаи зироат афзалинок бошад ва самараи хуб диҳад. дуюм як ҷамъоварии пешинакиш дар рӯзҳои кӯтоҳ ва гузарондани коркарди пес аз кишти хок тестару баъд кишти зироатҳое ки мақсаднок ҳосили баланд диҳад онро кишт намуда риояи агартоне ки парваришро баромонем ки дар вақташ мисол зироат ғизо додан, дар вақташ мисол оббарӣ кардан ва нигоҳубини хуб кардан мо ҳосили фаровон гирифта метавонем. агар гузарониндани кишт як тарафи масъала бошад, муҳимтар аз ҳама риояи қоидаҳои агротехникаи парвариш ба ҳисоб меравад, зеро нашъунамои хубу гирифтани ҳосили баланд аз ҳамин вобастагӣ дорад. обмонӣ аз ҷумлаи масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад ки баъди кишт дар асоси тавсияи олимон ва таҷрибаи амалии кишоварзон бояд анҷом дода шавад. як гурӯҳҳои ташкил кардан дар кор ки ба обёрӣ диққати ҷиддӣ додан лозим, чунки агар мо ин рӯзона обдиҳӣ ташкил кунем бисёр бухор мешавад об. ҳамин шабонарӯзӣ агар ташкил мешуд шабҳо бисёр хуб мешуд. имрӯз ки кишти такрорӣ идома дорад, он бояд дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонида шавад, зеро тавре аз таҷрибаҳои илмию амалӣ бармеояд дар муҳлати муайяншуда гузарондани кишт асоси фаровонҳосилӣ мегардад.